салом дӯстон, дар фасли зимистон норасоии барқ яке аз мушкилотест ки қариб ҳамаи мо бо он рӯбарӯ мегардем. Дар ин видео мо асбоберо месозем ки ҷараёни доимии 12 волтро ба ҷараёни тағйирёбандаи 220 волт табдил медиҳад. асбоберо ки мо месозем инвертери ҷараёни доимӣ ба тағйирёбанда ном дорад ва схемаи онро шумо дар экран мебинед. схемаи мазкур аз чунин қисматҳо иборат аст: транзистори KT315, транзисторҳои тавоноияшон баланди ERF3205 ё ин ки ERF2804, трансформатор барои баланд намудани шиддат, резистор ва конденсаторҳо барои бо навбат кушода шудани транзисторҳо ва ба вуҷуд овардани ҷараёни тағйирёбанда дар ғалтаки дуввуми трансформатор. пеш аз ҳама схемаро аз намуди электронӣ ба намуди коғазӣ меорем. барои сохтани ин асбоб ана ҳамин гуна платаи макетниро истифода мебарем. платаи мо бидуни транзистор чунин менамояд. дар ин ҷо мо аллакай транзисторҳоро насб намудаем. асбобро пурра сохтем ва акнун онро месанҷем. дар ин ҷо шумо шиддати даромад ва дар ин ҷо бошад шиддати баромадро мебинед. дар мултиметр мо ҷараёни тағйирёбандаи шиддаташ 220-230 волтро мебинем. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки схема хуб кор мекунад. тавассути ин асбоб шумо метавонед тавоноии то 100 ваттро пайваст кунед.